салом алайкум, хуш омадед ба канали Ройгон Авиа. Бардораи азиз, чӣ хеле ки дидесин, айни ҳол ман дар автовокзали Котельники. И автобусеро ки шумо дидесин, автобуси Asian Express бо хизматрасонии ширкати Хуҷантрансервис. Охирон рейси ширкати Asian Express. Бародарои азиз, фаромӯш накунед, 12 декабр мешава. Дига и автобусо намебиёянд. Бардаро автобусое ки рақамҳои давлатии тоҷикӣ доранд ва аз ширкати Asian Express-анд. Дар ки ҷое ки шумо мебинед, бардаро, дар кадом видеое ки мебинед, нест дигар рейс. Ба пас аз 12 декабр рейс намешавад дар ин автобусо. Ҳама билетоша мо уже фурӯхтагием пешакӣ ва дар ягон видеоҳое ки дар ягон каналҳое ки ҳаст шумо мебинед ва рақамҳои телефон мондагианд. Харидори чипта агар дар ҳамин автобус карданӣ бошед, билетои фурӯхтагия билет нест, бардаро, ва шумо мебинед дар дигар автобусо сафар мекунед. ва ҳамин хотир ҳушёр бошед, каме бедор шавед ва берун бениҳоят хунукай, то ки набиёед айраҳои дур саргардон нашида. Ба видеовиз занг мезанед, бардаро, ҷоҳатона бранӣ ривайят мекунед ва баъд аз ӯ мебинед сафар мекунед. ин автобусо барои нафарҳое ҳастанд ки дар ҳақиқат шароит надоранд. Бардаро, нафарҳое ки шароит билет самолёт харидан доранд, дар ин хунукӣ хубтараш ки самолёт қатъи бихарен, но самолёт нархи билет то 30,000 хестагия. Бардаро, ба ҳамин хотир мо кӯшиш кардем, ҳаракат кардем, автобусҳои Тоҷикистон омадагия, якчанда автобусҳои Тоҷикистон ҳаста, шумо метавонед харидорӣ кунед ва фақат Asian Express охирон рейсиш 12 декабр мешава ва автобусҳои Хуҷантрансервис худаш то охири декабр хизматрасонӣ мекунад. шумо беташвиш метавонед ки биёед харидорӣ кунед. нархи чипта 10,000 рублай дар хотиртон бигиред ва нафарҳое ки бисёртар савол метен, барои багаж 30 кило 1 сумка ройгонай, нафарҳое ки бе документен, бардаро, возвращение народи нагирен ё ин ки аз 3 то 5,000 рада расход мекунед ва нафарҳое ки шаҳрвандии Россияро дорен ва загранпаспорти российский надорен, шумо агар судимости надошта бошед, дар ҳақиқат ё ки штрафои просроченӣ надошта бошед, алюмен надошта бошед, шумо метавонед ки ба загранпаспорти Тоҷикистон омада сафар кунед ба автобусҳои Тоҷикистон. беташвиш шумо мерен. ба хотире ки мо рейсҳои пештара равон кардем ва дидем ки гузаштан бе ягон мушкилӣ рафтанд. Фақат самолёт қатъи шуморо мегардонанд. Бардаро, ва бисёртар саволое мешавад ки чанд рӯзда мерава автобус. Бардарои азиз, ногуфта намонад ки ин техника, шумо дар болои 4 резинед, тоорат кунед, биен дуракат намои сафартонро бихонед ва сафар мекунед 4 рӯз. агар ягон мушкилӣ нашава, худованд соқу саломат розӣ бошад ки шумо равед расед, 4 суткада иншалло мерасед. бо як бори дигар шумотан мегӯям ки бардаро, билетҳои самолёт бениҳоят қимат ай. бисёртар комментариҳо қабе нанависед. дастгира фаромӯш накунед, классҳои худтонро дариқ надоред, поделиться кунед, подписаться кунед, то ки дигарон хабардор бошанд. ба хотире ки бисёри нафарҳое ҳастанд ки зуршон намерасад 30,000 да билети самолёт харидорӣ кунанд. ба ҳамин хотир мо кӯшиш кардастем ки то охири декабра, новобаста аз сабаби ки ҳаво бениҳоят хунукай, мо кӯшиш кардастем, ҳаракат кардастем ки автобусҳоро зиёд кунем ва мардум сафар кунанд ба нархи дастрас. мо шуморо интизорем дар автовокзали Котельники ҳамарӯза аз соати 8 саҳар то соати 10 шаба.